салом арз мекунам ҳамдиёрони азиз. Шумо мехоҳед ки забони англисиро омӯзед ва дар тамоми шаҳрҳои дунё озодона гашту гузор намоед. Пас ин иқдоми мо барои шумост. Курси онлайни забони англисӣ дар YouTube дар шабакаи англисӣ меомӯзам. Шумо метавонед дар кадом вақте ки барои шумо муфид аст аз хона баромада забони англисиро омӯзед. дар ин видео якчанд маълумот додани ҳастам дар бораи равиши дарс. дарси аввали мо дар ҳамин канал рӯзи 5 феврал пайдо хоҳад шуд. пас барои дунболагирӣ кардан подписатсия кунед дар ҳамин канал. дарс ду сатҳи ду урвини забони англисиро дар бар хоҳад гирифт. урвини beginner, яъне аз алифбои забони англисӣ шурӯъ карда ба урвини elementary. хоб урвини elementary яъне шумо метавонед ки ҷумлаҳое ки вобаста ба муоширати оддӣ ҳастанд шумо аллакай фаҳмед ва инчунин озодона фикри худро бо забони англисӣ баён намоед. мо осонтарин ва соддатарин роҳҳоро истифода бурда кӯшиш мекунем ки шумо имконияти бештар дошта бошед барои забони англисӣ омӯхтан. инчунин дар вконтакт даромада нависед англисӣ меомӯзам, дар он ҷо як группа мебарояд, дар группа ҳам дохил шавед. ҳатман бояд дохил шавед, чунки файлҳо ва яъне маводҳои дарсӣ ҳастанд ба ҳамин дарс алоқа дошта ман дар он группа хоҳам гузошт. ва чӣ гуфтани ҳастам инчунин агар оид ба дарс саволҳо бошад ва ё ягон пешниҳодҳо метавонед дар комментария нависед, то вақте ки имконият даст медиҳад ҷавоб хоҳам дод. бо шумо будам Ҳусейн Раҳмонов. агар ягон дархост ва пешниҳодҳо бошад марҳамат дар инстаграм ва дар вконтакт Ҳусейн Раҳмонов нависта метавонед бо ман дар алоқа бошед. агар барои як ҳарф омӯхтани шумо саҳми худро гузошта бошам, пас хеле хушҳол ҳастам. дафтар ва ручкаҳои худро омода созед. то дидор рӯзи 5 феврал. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.